24 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон дар деҳаи Якатути деҳоти корези ноҳия ба фаъолияти маҷмӯаи фарҳангию фароғатии Насими Диёр расман оғоз бахшиданд. Иншоот ба ифтихори ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби як гурӯҳ соҳибкорони маҳаллӣ бунёд шудааст. дар ҳудуди маҷмӯа майдони бозиҳои кӯдакона, варзишгоҳ барои футбол бо 840 ҷойи нишаст ва тарабхона бо 150 ҷой бунёд шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз инфрасохтору шароити фароҳам гардида ба сифати корҳо баҳои баланд дода, иқдоми соҳибкорро дар самти дастгириву татбиқи барномаву стратегияҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон намунаи ибрат арзёбӣ намуданд. варзишгоҳи маҷмӯа дар заминаи татбиқи барномаи давлатии рушди футбол барои солҳои 2022-2026 бунёд гардидааст. майдони муосир макони хуб барои баргузории мусобиқаҳои футбол мебошад. футбол аз машҳуртарин ришаи варзиш буда дар кишвари мо пайваста рушд дорад. бо пешниҳоди президенти федератсияи футболи Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ ва ҷонибдори созмони милали муттаҳид футбол мақоми ҷаҳонӣ касб кард, ки мин баъд рӯзи 25 май ҳамчун рӯзи умумиҷаҳонии футбол истиқбол карда мешавад. мо аз ин ташаббуси сатҳи баланд рӯҳбаланд гарда ифтитиҳои варзишгоҳро дар деҳаи Ғарғараи ноҳияи Данғара бо ташрифи мубораки пешвои муаззами миллат ҳамчун як тӯҳфаи арзишманд истиқбол намудем. мо ҷавонон аз ғамхориҳои пайваста ва дастгириҳои ҳамешагии пешвои муаззами миллат дар самти рушди варзиш изҳори сипосу миннатдорӣ менамоем, ки ба ифтихори 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи Ғарғара мавзеи зебою дилкушоеро бо иншоотҳои гуногун мавриди истифода қарор доданд. аслан дар деҳаи мо чунин гулгаштҳо солҳои қаблӣ набуд ва мо ҷавонон аз ин иқдом хеле рӯҳбаланд гардидем. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташаббуси ҷавонмардонаи соҳибкоронро намунаи ибрат хонда ба фаъолият оғоз кардани иншоотро ҷиҳати рушди сайёҳӣ ва татбиқи ҳадафҳои роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар дар самти рушди деҳот неку муассир арзёбӣ намуданд.